Коронавирусҳо ин вирусҳое мебошанд, ки метавонанд дар бадани инсон ҳар гуна бемориҳои роҳҳои нафасро ба вуҷуд оранд. Чӣ тавр худро аз коронавирус ҳифз бояд намоед? Дастонро тез-тез шӯед. Ҳангоми сулфа задан, ҳангоми атса задан, даҳон ва бинии худро бо рӯймолчаи яккарата ё қисми даруни оринҷ пӯшонед. Рӯймолчаҳои истифодашударо ба қуттии партови сарпӯшдор партоед. Худро аз шахсоне, ки нишонаҳои шамолхӯрӣ ё зуком доранд, дур гиред. Тез-тез дастонро бо собун шӯед ё маҳлулҳои спиртдори антисептикиро истифода баред. Дар хотир доред, агар дар шумо таби баланд, сулфа ё душворшавии нафаскашӣ ба мушоҳида расад, ҳатман ба духтури оилавӣ барои табобати саривақтӣ муроҷиат намуда ба хона даъват кунед. Ба худ табобаткунӣ роҳ надиҳед. Донистан муҳим аст, ки нишонаҳои ин вирус ба зуком монанд аст. Агар дар шумо мушоҳида шавад таби баланд, сулфа, душворшавии нафаскашӣ, дар ин ҳолат ҳатман ба ёрии тиббӣ муроҷиат намоед. То омадани духтур алоқаро бо наздикон маҳдуд созед ва дар ҳуҷраи алоҳида хоб кунед. Бо чунин нишонаҳо бояд ниқоби муҳофизатӣ пӯшидан лозим аст. Ҳангоми сулфа ва атса задан даҳони худро бо рӯймолчаи яккарата ё қисми дарунии оринҷ пӯшонед. Бо ин роҳ аз сироятёбӣ наздикони шумо эмин мебошанд. Дар охир тез-тез дастонро бо собун шӯед. Шустани дастон аз ҳама воситаи хуби пешгирӣ бар зидди ин сироят мебошад. Дар хотир доред, агар дар шумо таби баланд, сулфа ё душворшавии нафаскашӣ ба мушоҳида расад, ҳатман ба духтури оилавӣ барои табобати саривақтӣ муроҷиат намуда ба хона даъват кунед. Ба худ табобаткунӣ роҳ надиҳед. Доранд. Шустани дастон ин аз ҳама усули беҳтарини муҳофизат аз сироятёбӣ мебошад. Ҳатман тартиби муайяни шустани дастонро риоя намоед. Собуни моеъро ба каф резед ё собуни оддиро ба кафи дастатон ба якдигар нағз молиш диҳед. Кафи дастонро бо якдигар молиш диҳед. Банди дастонро бо кафи дасти рост пушт ангуштони дасти чап ва байни ангуштонро молиш диҳед ва баръакс. Кафҳои дастон ва байни ангуштонро молиш диҳед. Бо ангуштони дасти рост кафи дасти чапро молиш диҳед. Бо ангуштони дасти чап кафи дасти ростро молиш диҳед. Ангушти калони дасти чапро ба кафи дасти рост дошта, онро бо ҳаракатҳои давравӣ молиш диҳед. Ҳамин амалро бо дасти дигар иҷро кунед. Нуги ангуштонро фаромӯш накунед. Нуги ангуштони дасти ростро ба кафи дасти чап молиш диҳед. Нуги ангуштони дасти чапро бо кафи дасти рост молиш диҳед. Барои чӣ риоя намудани марҳилаҳо муҳим мебошанд? Дастон ин интиқолдиҳандаи сироят мебошад ва барои ин то ки худ ва наздикони худро ҳифз намуда, бояд шумо тез-тез ин қоидаҳои пешгириро такрор намоед ҳангоми пас аз қазои ҳоҷат, баъд аз ташрифи ҷойҳои ҷамъиятӣ, пеш аз тайёр намудани хӯрок ва баъд аз он, ҳам пеш аз истеъмоли ғизо, баъд аз алоқа бо ҳайвонҳо, пеш ва баъд аз нигоҳбинии бемор. Дар хотир доред, агар дар шумо таби баланд, сулфа ё душворшавии нафаскашӣ ба мушоҳида расад, ҳатман ба духтури оилавӣ барои табобати саривақтӣ муроҷиат намуда ба хона даъват кунед. Ба худ табобаткунӣ роҳ надиҳед.